донаҳое ки дар рӯй мебарояд онҳоро кани таҳорат мешиканад, яъне доначаҳое ки дар рӯмон ҳаст, агар ба шарте ки хун буброя ё ягон чирк буброя ё зардоб буброяд мешиканад. агар набарояд ҳеҷ намешиканад. бобоҷон падару модари биби марьям кӣ буд ва ҳазрати исо оиладор буданд ё не? ва биби марьям чӣ хел мурд? ҳамаашро мефаҳмондем. ана падари ҳазрати марьям, бародарои азиз, дар сураи таҳрим ояти 12 ҳам мегзарад, яъне дар се ҷои қуръон сураи бигем ки номи имрон мегзарад. падараш ҳазрати имрон буданд. модари бигем ҳазрати марьям ҳанната бинти фоқузо. ҳанната бинти фоқузо ин модараш буд. бародари азиз ва гиромӣ, вафоти марьям мегӯяд ҳазрати исо 5 сола шуда буд ки ҳазрати марьям аз дунё гузаштанд. яъне умри ҳазрати марьям мегӯяд дар ҳамон замонҳо 35 сола буд. яъне 35 сола буд ки аз дунё гузаштанд ва қабршон дар димишқай, яъне дар бигем имрӯз шом мегем ё сурия мегем, қабршон дар ҳамон ҷо ҳаст. ҳазрати исоро бародари азиз зандориш наомадааст, фарзандориш наомадааст, балки ман дар ҳамун нишонаҳои қиёмат ки як мавзӯи хос доштум, агар амро шумо биёбин аз тариқи ҳамин шабака омада, баъдан ҳамчун уммати паямбармон зан мегирад, фарзанддор мешаваду баъд дунёро падруд мекард. бобои ҳоҷӣ, шахсе ки бо қарз мошин мегирад вале пул надорад, оё он аз мошин закот метиҳад? Не, наметиҳем. мо агар вақти қарздор бошем закот наметиҳем. мошина вақте бо ба қарз бигирад, одами қарздор закот наметиҳад. бародари азиз, агар ба шарте ки як коре ки мисол ман $10,000 доруму, лекин 5,000 қарзай, 5,000 дигар шайхидмай, аи ҳолатда мету. зеро ки ҳозир $2,000 касе дошта бошад, як сол болои ҳамин $10,000 бигзарад, закотша метаҳад. бобоҷон фарзанддор намешавад. духтурҳо гуфтанд ки организматон бо ҳам як аст. мо метавонем ки аз ятимхона ё ягон нафари наздикмон фарзанд бигирем. метавонед шумо фарзанд бигиред, лекин фарзанда насабша баъд маълум кунед. яъне аз падару модараш ура мақсад ихелӣ бигем пинҳон накунед. номи падару номи модарша бояд бидонад. падару модарое ки фарзанда метанд бояд айҳоли фарзандшон доим хабар бигиранд. зеро ки дар бигем тарбияи ӯ ва дар нигоҳубини ӯ падару модар масъуланд. исми муҳаммад судайс чӣ маъно дорад? мо метавонем ки фарзандонро инчунин ном гузорем. судайс, бародаро, ба маънои шашум меяд. барои ҳамин на он қадар зарур аст. ӯ судайсера ки шумо агар ба шарте гӯем ки мисол ҳамон имоми макка ҳаст, ӯ кас абдураҳмон ном дорад, судайс ном надорад. барои ҳамин судайс ба маънои рақами 6 ё шашум мешавад судайс. бобоҷон намози таҳаҷҷудро тарзи хонданша ва ниятша ба мо мефаҳмондем. намози таҳаҷҷуд, бародарои азиз ва гиромӣ, намози таҳаҷҷуд чӣ гуна хонда мешавад ва чанд ракат аст? дар инҷа ман як чанд чизе барои ҳамин намози таҳаҷҷуд ба шумо бугум. бародарои азиз ва гиромӣ, ҳадисе дорем ки ҳазрати оишаи модармон, ҳадиси ҳам бухорӣ аст ҳам муслим, мега кана наби саллаллоҳу алайҳи васаллам яқуму миналлайл ҳатта татафаттара қадамоҳ фақулту лаҳу лима таснау ҳада я расулаллоҳ ва қад ғуфира лака мо тақаддама мин замбик ва мо тааххар қола афала акуну абдан шакуро. пайғамбармон, бародарои азиз ва гиромӣ, модармон оиша фармуд ки аз намози шаби пайғамбар гап заданд. гуфтанд
ҳазрат шаб мехистанд барои намози таҳаҷҷуд он қадар намоза мақсад зебову дароз мехонданд ки татафаттара қадамо, мега ҳами поҳош мегад ранги пойҳои мисол бигем чӣ бигем, яъне баъзе муҳаддисин мегӯянд зонуош мега ранги зонуҳои шутур шида буд. бинен аз намози зиёда, аз саҷдаи зиёда пойҳо мега варам кардагӣ буд. оишаи модармон ки ғамхори паямбар буд, мега гуфтумуш ки ҳазрат, худованд охи ин қадар ба ту меҳрубонӣ кай, охи яъне тамоми камбуду хатоитра ҳамаша бахшидагиай, ин қад заҳмат бари чиай? гуфтанд афала акуну абдан шакуро. оиша гуфтанд оё аз зумраи бандагони шукргузор набошам? яъне ман медонам ки аллоҳи меҳрубон ҳамаи меҳрубониро дар ман кардагиай ва мара аввалу охир лағжишову хатоам ҳама бахшидагиай, лекин барои шукргузории аллоҳи меҳрубон намоз мехонам. баъд ёра гӯш кунед. дигар ҳадис ҳазрати алӣ мегӯяд, ҳадиси бухорию муслим, анна набӣ саллаллоҳу алайҳи васалам таракаҳу ва фотимата лайлан фақола ала тусаллиён. ҳазрати алӣ мегӯяд, аллоҳи меҳрубон мегӯяд чӣ як хусури хубем дода буд, яъне расули акрам мегӯяд бо фотима шаб хоб будем, дармона меомад тақ-тақ мекард, мегӯфт бихезед намози таҳаҷҷудтона хонед. бародарои азиз, кор хеле кори ҷиддиай, кор хеле кори муҳимай ва бисёр дар ин савобҳо ва аҷрҳои бузурге ки ҳаст. барои ҳамин меомад дараки духташа тақ-тақ мекард, мегӯфт алӣ ва фотима хезен намозҳои таҳаҷҷуда хонед. боз ҳадиси дигар ҳазрати аби ҳурайра ривоят мекунад, ҳадиси бухорию муслим. қола мега яъқиду шайтон ала қофияти раъси аҳадикум. бародарон, ман ибораҳоша нахонам. мегӯяд паямбармон гуфт ки вақте ки шаб шумо сартонро мемонед, хоб мекунед, шайтон гуфт дар ҳамин пушти гардани шумо се гиреҳ мезанад. се гиреҳ, хуб, се гиреҳ мезанад. ака кайфиятиро аллоҳ медонад. гиреҳ ине ки чӣ хеле ки мисол бигирад ҳамун пӯсти гардани ма утра гиреҳ бизанад, ура кайфиятша аллоҳ медонад. гуфт се гиреҳ мезанад ва вақте ки ҳамун гардани мора ё пушти мора гиреҳ мезанад, баъд мега шайтон чимон мега алайка мега лайлун тавил фарқуд. мега шайтон чӣ мега? мега шаб дарозай, эй фалонӣ, хоб кун, ҷонат роҳат куна. баъд паямбармон мега ки ҳар гоҳе ки мега шумо, ман маъноша хонам, ҳар гоҳе ки шумо мега соат мақсад ҳозиракина соатҳои агар гӯем ягон 6:20, 6:25 агар бомдод дароя, яъне то соати бигем ина 5:30 то соати 6 ина агар мо таҳаҷҷуд хонем, аку вақте ки ман соати 4 мехезам ё 5 мехезам ба хотири намози таҳаҷҷуд, ами ҷом хестуму бисмиллоҳи раҳмони раҳим гуфтум, ё аллоҳро сипосгузорӣ кардам, мисле ки чӣ хеле ки дар ибтидои хоб карданам бисмикаллоҳумма амуту ва аҳё, парвардигоро ба номи ту хоб мекунам ва ба номи ту, бибин, ба номи ту бисмикаллоҳумма амуту ва аҳё, ба номи ту мемирам ва ба номи ту зинда мешавам. яъне хоб кардан ихчамя навъи мурданай. вақте ки бедор шидам, ба чӣ бигӯм? алҳамдулиллоҳи аллазӣ, аллоҳи меҳрубона сипосгузорӣ мекунам ки аҳяна баъда ма аматана, зиндам кард баъди оне ки мурда будум. яъне вақте ки хестам ин калимота гуфтам, бисмиллоҳи раҳмони раҳим гуфтам, мега як гиреҳ аз ҳамон гиреҳҳои шайтон кагиячк шуда шуд. баъд аз он мега вақте хести фаин таваддаъ, хестиу таҳорат кардӣ, мега дуюм гиреҳ шуда шид, хестиу намози таҳаҷҷуда хонди,
سه گره میگه همون گره هایی را که شیطان کرده بود همش میگه کشاده میشود. بعد میگه فاصبح نشیطا طیب نفس، میگه سحری میخیزی بسیار با یک وقتی خوشی، بسیار با یک طبیعتی میگه نیک قطعی. اگر به شرطی میگه نماز تهجد نخوانی، همون گره های شیطان نکشای، اگر میگه سحر میخیزی بسیار ناراحت، بسیار آدمی مانده شده، بسیار تنبل. بین میگه انامین میگه از حساب آن است که همون گره ها یا نخواندن نماز شبه. ایرا پیامبر گفتن. حدیثی دیگر گفتن، حضرت عبدالله ابن سلام میارد، پیامبرمون امام ترمذی اسناد حدیث صحیح میگه و یا ایها الناس، ای مردم، افشوا السلام، باید دیگر السلام علیکم و رحمت الله بگین. و اطعموا الطعام، اگر پولدار و مالدارین مردم طعام بتین. و صلوا باللیل و الناس نیام، نماز تهجداتون بخوانید، نماز شب. تدخلوا الجنة بالسلام، داخل شین جنت پروردگار را. یعنی وقتی شما سلامتون افشا کردین، السلام علیکم و رحمت الله، وقتی از مالهامون مقصد احسان خیر کردیم، نماز شب خواندیم، پیامبر گفت داخل شوین جنت را. حدیثی دیگر برادر عزیز اینجا آمده است، حضرت عبدالله ابن عمر میاره حدیثی بخاری است، میگه صلات اللیل مثنا مثنا، یعنی نماز شب برادر عزیز، نماز تهجد میگه دو رکعت ای. اینجا دا باز ما دیدیم برادر عزیز که حدیثی داریم، حضرت عبدالله ابن قیس میگه از عایشه مادرمون از نماز شب پیغمبر پرسیدم. یعنی ایرا حضرت ابو داوود هم اسناد صحیح قطعی آورده است، امام احمد هم آورده است. میگه پیامبرمون حضرت عایشه گفته است هیچ شب از کمترین نمازش 7 رکعت بود، زیادترینش با روایت عبدالله ابن عباس قطعی 15 رکعت بود. یعنی 7 رکعتش 4 رکعت میخوان 3 تا ویتر، یا 6 رکعت میخوان 3 تا ویتر، 8 رکعت میخوان 3 تا ویتر، 6 بار دو تا میخوان. این حدیثی کی است؟ دو تا خواندن 12 رکعت، حدیث امام مسلم ای رقم 763 ده. میگد که بین فصل رکعتین ثم رکعتین ثم رکعتین ثم رکعتین گفته 6 بار دو تا میخوان. بعد از آن میگه چیکار میکرد؟ بعد از آن میگه 3 رکعت ویتر دیگر از پشتش زم میکرد، میشید 15 رکعت. برای همین شما میتونید که کمترینش 7، زیادترینش 15 رکعت نماز تهجد بخونید. نمازهای تهجد از همین پشتی نماز خفتن برادرای عزیز میتونید که از همین پشتی نماز خفتنتون شما میتونید تهجد بخونید، خواب کنید. لیکن اگر از قسم آخری شب بخونید، اگه با نور بالای نور میشود. مقصد حاضر آخری شب این ساعتهای مثال 4 ساعتهای 5 یا قسم آخری شب، اگر شما خوانین مثال 4 رکعت فرض خفتن تا بخون، 2 رکعت سنت خفتن تا بخون، خواب که پیامبر اول شب خواب میکرد، آخری شب میخیست. یعنی ساعتهای دراز می نشینین، بعد قسم آخری شب خسته نمیتونین. بخیزین، مقصد از 7 رکعت سرکردگی مثال میتونی 2 رکعت بخونی، میتونی 4 رکعت بخونی، 2 رکعت هم میتونی بخونی، 4 رکعت هم میتونی بخونی و اخیرش تا ویتر تا بخونی. یعنی 3 رکعت نماز ویتر تا، چخیلی که پیامبرمون در حدیث صحیح اومده است که 3 رکعت نماز ویتر دائم سوره انا سبح اسم ربک الاعلی را در یکم رکعت میخوان، در دویمش قل یا ایها الکافرون میخوان، در سومش قل هو الله احد میخوان. برای همین شما آخر با همین 3 رکعت مقصد جمع کنین. اگر مبادا تا بامداد یگان وقتا که باشه خوابم که کنین زلال نداره، بعد بامداد هم میخونین، مثال میخیزین میخونین،
бо ба вақти бомдод. лекин агар ба ҳамта пайвастш кунену ба бомдоду бо баъди бомдод зикрҳои саҳартона кунену, хоб бо агар ба шарте ки мисол хезен бо намози зуҳо хонен, намози сари офтоб мегем, баъд хоб кунен, бо нур болои нур мешав. ана мин аст бародарои азиз, нияти намози таҳаҷҷуд ҳамун ният кардан бигзорам 2 ракат намози шаб. агар ба забонам ки нагӯй, модоми ту барои намози шаб ки хистай аллоҳу акбарам ки бугӯй, ҳамун диледа ки ният кардай, иншоаллоҳ қабулай. суннати намози бомдодро хони то фарз тасбеҳ гӯӣ нохост хобат барад, аз нав таҳорат мекунӣ. бале, ҳар касе ки агар мақсад хобат бурд, хоб таҳората мешкана. фақат мақсад ба шарте ки қазои ҳоҷат наре, ниёзи ба ҳоҷатхона набоша, метонем ки ғайри истинҷо, яъне ҳамон байни потона нашӯену дигар ҳамаи азӯҳотона бушӯен. вақте мо таҳорати даст рӯ мегем, пойҳо ҳам дохил мешавад, яъне пойҳотона бояд бушӯед, яъне таҳорати даст рӯ кунен, намози бомдода хонен мешавад.